матлюба ёқубови 46 сола 8 сол мешавад ки аз бемории захми меъда ё худ язваи жулудка азият мекашад. вай сокини шаҳри хуҷанд буда давоми як ҳафта инҷониб дар шӯъбаи амрози дарунии рақами 1 беморхонаи шаҳрӣ бистарӣ аст. бино ба гуфти ин бемор давоми 1 сол 2 маротиба яъне ҳар 6 моҳ як бор ба беморхонаи мазкур бистарӣ шуда аз рӯи ин бемориаш табобат мегирад. дар акси ҳол вазъи саломатиаш бад шуда дар вай нишонаҳои дилбеҳузурӣ, дарди шадиди захми меъда ва камиштиҳоӣ пайдо мешавад. Aku parez de zerbo var mümkün kaçış oldu diyetisке. Gastrit şuradaki dama ama درست лечение ne kadar ahmiyet ne dolar sonra yazmış. мудири шӯъбаи амрози дарунии беморхонаи клиникавии шаҳрии рақами 1 маҳкам ҳайдаров мегӯяд ҳоло дар шӯъба беш аз 40 нафар беморон бистарӣ шудаанд ки аз ин шумора 15 нафарашон ташхиси захми музмини рӯдии 12 ангушта доранд. ин гурӯҳи беморонро асосан ҷавонони аз 20 то 25 сола ташкил медиҳад, зеро бино ба гуфти табибон аксарияти онҳо донишҷӯ буда асосан хӯрокҳои зудомодашаванда ба монанди хотдог, фастфуд ва ғайра истеъмол мекунанд ки ин боиси гирифторӣ ба бемории шадиди рӯдии 12 ангушта мегардад. ин ҳам бошад вобаста аз бисёртар ба тарзи истеъмоли хӯрок ё бисёртар онҳо сайри нонушта мекунанд ба ҳамин тарафи ҳангоми шаб бевақттар хӯроки дер ҳазм кунандаи хӯрокҳое ки дар таркибашон холестерини бисёр доранд истифода бурда хоб мекунанд. ҳоло дар шӯъбаи амрози дарунии беморхонаи шаҳрӣ ҳамагӣ 40 нафар беморон бистарӣ шудаанд ки ташхиси гуногун доранд. наздик 20 нафари онҳо гирифтори бемории узвои ҳозима, захми музмини рӯдии 12 ангушта, бемории панкретин, камхунӣ ва газаки музмини ҷигар мебошанд. сабабҳои асосии гирифторӣ ба бемории узвои ҳозимаро духтурон ба пурхӯрӣ, истеъмоли хӯроки серғизо ҳангоми хоб рафтан ва истифодаи аз ҳад зиёди нӯшокиҳои газдори ташнашикан вобаста мекунанд. бино ба гуфти табибон ба ин гурӯҳи беморон асосан тавсияи парҳезӣ дода мешавад. шахсоне ки аз бемории узвои ҳозима азият мекашанду саривақт ба духтур муроҷиат намекунанд, бемории онҳо шадид гашта дар ин ҳолат табобати он низ мушкил мешавад. ин ҳам бошад вобаста аст ба ҳар хел хӯрокҳои ҳархела истеъмол намудани шаҳрвандон. мо чӣ хеле ки дида истодаем, бисёри одамон аз кӯча бо хӯрокҳои тез тайёршаванда истифода бурда ин ҳам бошад ба саломатии онҳо ба узвои ҳозима таъсир намуда ба чунин бемориҳо оварда мерасонанд. ин ҳам бошад бемории панкретин музмин ё бемории ғадуди зери меъда ё бисёртар аз истеъмоли нӯшокҳои ташнишикан газдори ранга ки дар таркибашон креситил мегӯем, чӣ хеле ки мегӯем креситил доранд, онҳо ба саломатии онҳо зарар расонида ба бемориҳои узвои ҳозима, бемории ғадуди зери меъда, холести панкретин музмин ё чӣ хеле ки мегӯем оварда мерасонанд. муҳаррам усмонови 64 сола як бемори дигар аз шаҳри хуҷанд мебошад ки аз рӯи ташхиси камхунӣ давоми 8 рӯз инҷониб дар шӯъбаи амрози дарунӣ бистарӣ мебошад. духтурон мегӯянд ӯро ҳафтаи гузашта рӯзи душанбе дар як ҳолати вазнин камхунии дараҷаи 5 ба шӯъба қабул карданд. ба ин бемор зуд ёрии аввалии тиббӣ расонида шуда зери назорати табиби шӯъба гирифта шуд. ҳоло вазъи саломатии бемор хуб буда ташхиси хунаш 8 мебошад. طولی یک هفته ایسی من اول با پا نبودم، حاضر من خودم بیواسطه خودم خسته راه گشته میتوانم. بسیار هم بهتری است که داشتم، من اشتهام نقص همش به میناداری خود را بیان میکنم. мудири шӯъбаи амрози дарунии беморхонаи клиникавии шаҳрии рақами 1 маҳкам ҳайдаров аз шумораи дақиқи беморони узвои ҳозима худдорӣ кард. танҳо гуфта мешавад ки гирифторони ин намуди беморӣ нисбат ба соли гузаштаи 2020 зиёд шудааст. табибон ба шахсони бемории ғадуди зери меъда, панкретин ва газаки музмини ҷигар дошта тавсия медиҳанд ки бисёртар хӯрокҳои дар таркибашон равғанҳои тезҳалшаванда ё хӯрокҳое ки дар таркибаш холестерини кам доранд истеъмол кунанд. ба шахсони калонсол бошанд истеъмоли хӯроки серғизо ҳангоми шаб умуман тавсия дода намешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.